Ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созаи хубен саломатиётон хубай настеренотон созае. Имрӯз бардро чӣ хеле десем бо як навори пачкаи дига барои шуморо тайёр кардагем. Бисёри бардро мошинҳои хичона дар ватсайп мо рӯй кардан гуфтанд ки реклама кунем. Бардро мо имрӯз бекорташ шудем, ҳози ҳамвора нархошона гап мезанем. беҳтарин нархҳои бардорода мошинҳои арзонак рӯй кардагиянд. Тамошо кунен, ҳамаша мефаҳмед. Ва касера мефора ки видеои хонаҳои фурӯшӣ тамошо кунем, дар комментария бардро канали диеми хидмат закрепит кардагиям. У каналам бидроен як хабар бигирен. Ва бардро дастгиритон хеле асидаги ҳаму як дона лайки бепала биҷихен, агар битонен ҳамин видеоро дар имоотон падилица кунен. Ва агар ягон кас ягон чизи фурӯшӣ дошта боша, нами рақамҳода бардро танҳо дар ватсапаш бинависен, мо барои харидорора реклама мекунем. Чизе дорен? Рафтем. дӯстони азиз, эълона сар кардем, як ҷода ёнбош кунен, видеои моро то охирша тамошо кунен. Ин мошине десем бардро ваз 2109 соли баромадаш 1998, сӯишвориш танҳо бензин, кузовша хетчбек гуфтагия бардро, объём моториш 1.5 литр, коробка механикае. Соҳиби мошин гуфтагия ки мошинам созай, ҳуҷҷатош буд чидагияе. Бардро хай мегирӣ, мисол як ҳуҷҷатш мекунӣ, мошинчаи соз метова. Қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархша 7000 сомонӣ мега бардро, арзонам мекардай алишам. Ина номерои телефонош, агар шумо харидор бошен ё ки маълумот гирифтан хоҳед, метавонед дар ҳамин рақамҳо занг бизанед, 7000 сомонида бихаренаш. Беҳтарин нархе, бовар кунед. додараке шумо дар навор дидесен аз бемории лейкоз, яъне аз бемории хун ранҷ мекашад ки аз рӯзи ин додарак ба ин беморӣ гирифтор шуда, падараш модарашро таллоқ додагӣ, модараш танҳо мондаги. аз мо хоҳиш кард ки дар навора ҷо кунем, то ки бардорое ки ба хотири аллоҳ кӯмак мерасонанд каме ҳам бошад, барои мо ёрдам мешавад. шахсоне ки метавонанд ёрдам карда, марҳамат, картаи бонки Душанбе Ситиш, номерои телефонош дар рӯи экран навистагия, номери имошам дар рӯи экран навистагия. марҳамат, ба хотири аллоҳ, ба хотири ин додарак кадоме чанд қадар зурш мераса, ҳамон қадар ёрдам кунад. шахсоне ки зуршон намераса, фақат дар ҳамин навор лайк монад, то ки ба дигарон ҳам ин видео рафта расад. мақсад дар видео дар ютуб паҳн шавад. раҳмат калом бардорои азиз, барои диққататон. якҷаҳон ташаккур. дӯстони азиз, эълона давом метем. Ин мошине десем бардро Opel Vectra i, соли баромадаш 1991 сол. сӯзишвориш бензин газ кор мекунад, кузоваш ана седане бардро, рангаш сирх, объём моториш 1.6 литр, коробка механикае. соҳиби мошин гуфтагия ки мошинам созай, ҳуҷҷатош буд чидагия, срочнай, харидори аниқ боша, занг бизана, бо маслиҳат мекунем, яъне ки бардро бо савдо ҳам мешидаед. ин мошин бардро қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, нархша 9000 сомонӣ мега. ин ҳолати дисковош ҳам соз будае, 9000 сомон. ина номерои телефонош, занг бизанед, мошини арзона бихарем. бардорои мошине десен Daiwo Nexi бардро, соли баромадаш 1995 сол будай, сӯзишвориш бензин газ кор мекунад, кузовша седан гуфтагия, ранги сафед чӣ хеле десен, объём моториш 1.6 литр, коробка механикае. соҳиби мошин гуфтагия ки мошинам дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора, нав моториш кардагем, ҳама ҷош созае. қарор дора бардро дар шаҳри Бохтар, нархша 13000 сомонӣ мега, бо мумкин арзон куна. ина номерои телефонош, занг бизанед, маълумоти бештара бигирен. дӯстони азиз, эълона давом метем. бо як бор дига даётон биёрам ки касера мефора видеои хонаҳои фурӯшӣ тамошо кунам, дар комментария канали диеми хидмат закрепит кардагим. бидурен ӯ каналам бардро як дастгирӣ кунен, хабар бигирен. бардрои мошине десен Daiwo Tico мебошад, соли баромадаш 1998 сол аст, сӯзишвориш бензин газ кор мекунад, кузовша хетчбек гуфтагия, рангаш сирх, объём моторша 1.1 литр, коробка механикае. соҳиби мошин гуфтагия ки мошинам дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, 4 балони нав задагиамаш документ дора.
қарор дорад дар ноҳияи шаҳри нав нарша 13000 сомонӣ мега бо арзонам мекадай. занг бизанем. дӯстони азиз, эълона давом метем. агар имконият боша лайка биҷиқем ва касе меҳмонем подписатсия кунем бародаро, дар комментария бинависем ки чӣ хеле мошинҳо шумода дар корай. ва бародарои мошини десен ваз 2107 бисёри бародаро хоҳиш карда буданд. соли баромадаш 2003 бародаро сӯзишвориш бензин газ кор мекунад. кузов сидан, рангаш чӣ хеле десен ранги сафед, объем моторша 0.6 литр гуфтагӣ, коробка механикае. сои мошин гуфтагӣ ки мошин 4 та баллони пачка задагӣ, аккумулятор нав, фарои кселон яъне ки фарои зур газ бензин кор мекунад. ясола ҳуҷҷат дора бародаро, магнитофоншам зур мехондай, ҳама ҷош созай. фақат мегири ҳай мекунӣ мегарди. қарор дорад дар шаҳри бохтар нарша 14000 сомонӣ мега бо арзонам мекунад. занг бизанем. бародаро эълона давом метем. мошинои молодёжни бисёртар мондагем. агарам хеле мошинои бисёртар монем бародаро мо ҳаракат мекунем ки биёвем бимонем хеле мошинои молодёжни да. хоб бародаро чӣ хеле десем ваз 2110 соли баромадаш 2004 сӯзишвориш бензин газ кор мекунад. кузовша сидан гуфтагӣ, ранги сиёҳ, объем моторш 1.6 литр, коробка механикае. сои мошин гуфтагие ки мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора бародаро, дига маълумотош навистагӣ нест. хай мисол касе харидор бошед занг мезанед мепурсенаш ки чӣ хеле мошин мисол ягон дар дора надора. қарор дора мошин дар шаҳри душанбе нарша 12000 сомонӣ мега, солиш 2004. марҳамат бародаро занг бизанед. дӯстони азиз, эълона давом метем. ин мошини десем бародаро Nissan Maxima мебошад. соли баромадаш 1996 сол. сӯзишвориш бензин газ кор мекардай. кузовша сидан гуфтагӣ, рангаш золотистӣ, объем моторш 2 литр, коробка механикае. сои мошин гуфтагӣ ки мошинам дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора. дига маълумотош бародаро навистагӣ нест. қарор дора мошин дар шаҳри душанбе нарша 12500 сомонӣ мега, арзонам мекадай, алишам мекадай. гуфтагӣ нест хай ба чӣ алиш мекунам, номерои телефонош ҳастай, занг мезанед мепурсен. нархаш 12500 сомон, солиш 96 бародаро. дӯстони азиз, эълона давом метем. ана касе тамошо кардесем бародаро, имконият боша лайка биҷиқем ва дар комментария мисол бинависем ки чӣ хеле мошино шумода дар корай ва касе меҳмонед подписатсияра ёдтон набироред. хоб бародарои мошини десен Daewoo Matiz соли баромадаш 1998 сӯзишвориш танҳо бензин, кузовша хчб гуфтагӣ бародаро, рангаш зелёни, объем моторш 1 литр, коробка механик будай. сои мошин гуфтагӣ ки мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора, ҳамаш 100%, ясола ҳуҷҷат дора, мошини тозаҳай. қарор дора дар шаҳри душанбе нарша 16000 сомон мегаву бо арзон мекунад. марҳамат занг бизанед. бародаро азиз, эълона давом метем. ин мошини десен Daewoo Lanos ай, мисол Daewoo Lanos касе намедона, соли баромадша 2000 сол гуфтагиай, сӯзишвориш бензин газ кор мекунад. кузовша сидан ай, чӣ хеле десен, рангаш бародаро ранги тиллоӣ, яъне ки золотистӣ, объем моторш 1.6 литр, коробка механик будай. сои мошин гуфтагие ки мошина ҳуҷҷатош то моҳи январа будай, то моҳи январа дора. моторш расход доштаи камтар, ходовои 60%, бо савдо мешидай. мошин қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, нархша 6500 сомонӣ мега. ина номерои телефонаш, занг бизанед. бародарои эълона давом метем. дар видеои пештара бародарои ғариб монаи Россия тамошо мекунанд, гуфтанд ки мерседесҳои арзонтар монед. бародарои на Mercedes Benz E-класс гуфтагиай, соли баромадша 1987 сол. сӯзишвориш дизел бародаро, кузовша сидан гуфтагиай, рангаш ана мокри асфалт бародаро хай гуфтагиай, ҳолати дисковаш созай, объем моторш 1.6 литр, коробка механикае. сои мошин гуфтагиай ки мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дора. маълумоти бештар хай бародаро занг мезанед мепурсен. қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат бародаро, нархша 17000 сомонӣ мега нарша. ина номерои телефонаш, занг бизанед.
дӯстони азиз, эълона давом метем. дар видеои пештара ҳам хеле мошиноам дар комментария нависта буданд. бардро BMW 3 Series соли баромадаш 1993 сол, сӯзишвориш бензин газ кор мекардай, кузов сина, ранги сафед, объем мотораш 1.8 литр, коробка механикай. соҳиби мошин гуфтагие ки мошинам дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. касе харидори конкретни бошен ба занг бизанед, гуфтагие беҳуда занг назанед. мошин қарор дорад бардро дар шаҳри душанбе, нархша 17 000 сомонӣ мега, бо арзонам мекадай. марҳамат бародаро, дигар маълумотоша шумо метавонед дар ҳамин рақамҳо занг бизанед касе харид доред. 93 сол, 17 000 сомон бародаро. дӯстони азиз, эълона давом метем. ин мошине десем бародаро грузовой портерай. грузовой портер чанд боша хай навистагӣ нест бародаро. ба хотире ки дар видеои пештара нависта будем, ҳам хеле мошин мо ҳаракат кардем, ёфтем бародаро. портерай соли баромадаш 1999 сол гуфтагие, 1999 сол. беҳтаринай барои хоҷагӣ, сол барои бормор будан, барои хоҷагӣ беҳад на самом деле мошинои хубанд. қарор дорад дар шаҳри Исор, нархша 47 000 сомонӣ мега бародаро. 47 000 сомон, солаш 1999 сол. ина номерои телефонаш, шумо метавонед ки маълумоти бештара занг бизанед. дӯстони азиз, ба навори мошинои фурӯшии имрӯза касе то охири видеоро тамошо кард, дар комментария рақами як гап нависед. ман мефаҳмам ки шумо то охири видеоро тамошо кардед. ва агар видеои имрӯза шумода мақбул шуда боша, ҳам як дона лайки бепла пичқен. агар битонед ҳамин видеоро дар имоатон падилица кунед ва бародаро чӣ мошине ки намондум дар комментария бинависед. ман ҳаракат мекунам ки дар видеоҳои оянда бимонам. ва бародаро як чи дигар дар ёдам зад, касе намехӯрад ки видеои хонаҳои фурӯшӣ тамошо кунам, дар якум комментария бародаро канали DM хидмат закрепит кардагиам. дар ӯ канал бародаро видеои хонаҳои фурӯшӣ мепартом. касе дар мисол интерес не бидуред ӯ каналам тамошо кунед, дастгирӣ кунед. хоб бародаро, то видеои оянда худо нигаҳбонтон боша. худона эҳтиёт кунед. хайр.